ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро нархҳои дарои калону дарои майда ва дарои оҳанӣ ва инами чизо бародаро хитон бинед дар рӯи экран. беҳтарин дароан ки дастафкаш бепулай дар ноҳияи Хуросон уялӣ. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои пешравии канали мо ядона лайка биҷақев. дар канали мо меҳмон бошед бародаро, подписаться кунед. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. ҳатман видеои моро то охир тамошо кунед. фикрҳои худтона ҳатман дар комментария бинависед. худо нигаҳбонтон видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. ина бародаро нархи дарвоза и чанда яка 4 ба 2.5 4 ба 2.5 бародаро. чанда нархаш? ина бародаро ба армии Хуросон уялира установка часпондан ҳамаш 3000 чанд гуфт? 3000 сомониш мега дастафка ҳамаш. ами акам часпондан ҳамаш худаш мегира товиш мекуна. 3000 сомонӣ. ина бародаро и нархи дарвозаи дигариш. И чанда яка? Ҳамаш стандарт 4 метра 4 да 2.5 ая? стандарт ча заказ мекунад. Аҳа 4 да 2.5. ира чанд гуфти иша нарх? 2800. ира 2800 мега. Аз заказ ай метал. ами занг мизане бародаро, любой чиз бошад ами Хуросон уяли дастафкаш часпонданаш бепулай. 4 да 2.5. инаиш бо бародаро дига ҳай 4 да 2.5 ишани иёли краска кардинес на урусчагиан. И чандай нархаш? ира 3200 сомон мега. ина бародаро. ина бародаро мега краскаша хитон вибр мекне, баъд мо краска мекунем, мебарем дастафка қати бепул мечаспонем, метием ту мега. 4 да 2.5 бародаро. любой размер дар корту бошам сухан мекуне аз номи канали мо. ами акам рақамҳо дар рӯи экранан. ами акам мегирад любой размер тиёр мекуна, метия ту. инаиш бародаро буд вообще дарвозаи дига ҳай. дига сортак. ирам 4 да 2.5 ая? 3.5 ба 2.5 бародаро. и тариф дрозиш 3.5 ая, болош 2.5. ина бародаро хитон бине дарвозаҳои беҳтаринан, дастафкаш бепулай. иша чанд? иш чанда яка? иш 2.5 сомонӣ ай. иша 2.5 сомонӣ мегӯям бародаро. занг мезане, любой размер тайёр мекунам, метия ту. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бозори уяли Хуросон. ина бародаро бои дарвозаи дига ҳай. иш бо 4 ба 2.5 ишани. иш бо дига ҳай. и чанда яка? ира 2800 мег. и 3.5 да 2.5 амоя? 4 ба 2.5 бародаро. 2800 сомон ай. 2800 сомон. дарвозаҳои ба қуввати соза мегам, дастафкаш бепулай, мебарем хидмон мечаспонем, метием ту. иш бародаро бо баландтар ай. иш 4.5 ё? итариш 4 бародаро, баландиш 3. 3 дар 4 иш. иша чанд гуфте? ира 3.5 сомонӣ мега. 3.5 сомониш мега. дастафкаш бепулай бародаро. 3.5 сомонӣ. ҳама чи тиёр кардаги тиёра бародаро. фақат ҳами заказ мекунед, дастафкаш бепулай. ина бародаро иш 2.5 дар 4 ай.
ин дараш 14 май. иш чанда 3200 сомонш мегӯяд 14. 3200 сомонӣ бародаро дар рӯи аҷоибота. Дастафкаш бепулай дар ҳамин Хӯросон уялӣ. Часпонданашам бепулай. Мебаранд мечаспонанд метиҳанд бародаро. Фақат нархи дар 3200 сомонӣ. оҳаношу ғавсӣ созанд. на бародаро иш чанда яка 120 ба 2 бародаро 850 сомониш мегӯяд. дари маидашай ҳамаи муомила дора. бо савдо мешаванд бародаро. беташвиш дар ине ки аммо 850 охирон сенашай занг занед бо савдо мешаванд. якам одами хирдияй бо дастафкаш бепулай ина бародаро. барои хотири канали мо дастафкаша бепул карда мебарам мечаспонам метиҳам 850 сомон. инаиш бо дигаҳай ишам ҳамун нарха яка ира 650 сом мега. ира чанда иш як 20 да як 80 бародаро иш 650 сомони ай. 600 любой намуд размер дар кор то карта ина бародаро ами шинос доша боша ки сума да карташ мепартои да карта мисол диям даро ё хичун мебаранд ам ягон шинос ро икне хичун мебаранд дастафка да хонатон мечаспонанд чотка мекунанд бад мезананд миёянд. дастафкаш бепулай. ина бародаро ишани 14 май. ин калонишай бародаро 14 3000 сомони ай. иш бо вақт соҳибаш камака кор кайсас ё савдо кайсан. ина ин майдахараш чанда ё у болонгиша мечаспмиям хамешава ира рамкаша туғри мекунанд тамом бародаро. ира ҳамун нарха 3000 сомони ай. 2 да 4 ишани у рамкаи болош ҳоли часпондагӣ нестан ҳоли мечаспонанаш. занг занед дастафка бепул карта дошта бошед да карта мепартои ягон шиноса бародаро роҳӣ мекунӣ мегиранд мебаранд ё хичон мечаспонанд метиҳанд. дар рои оригинал аст. гаранти қатъияй бародаро беташвиш.